ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Хеле ки мо ба шумо ваъда додем ки агар видеои мо лайки бисёр бигира, курса боло мекунем. Инак хушхабаре ҳастад ки курс боло шуда. Агар донистан бихоҳед, аз шумо илтимос то охир хуб бо диққат гӯш кунену лайка фаромӯш накунед. $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1162 сомонӣ. дӯстони азиз, охири моҳи октябр рӯзи зодурӯзи ман аст ва ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ба канали мо подписатсия кунед. шитоби то охири моҳи октябр бояд 140 000 обунач шавем. Як дастгирӣ кунед, як ғайрат кунед шероинар дар номтон ҷоном. ва 1000 рубли русӣ хеле ва хеле хурсанд шудем ки ба 112 сомонию 50 дирам шид. ва шумо гуфтум ки иншоалло ноумед нашед. ҳоле мебинем ки рубл аллакай 112 152 сомон мешавад. иншоалло боварӣ дорам. барои ин бояд шумо подписатсияра фаромӯш накунед. ҳамон тугмачаи подписатсияра бо ягон тамар бизанед ки дигар фикри подписатсияра накуна. 100 лираи туркӣ баробар ба 43 сомону 32 дирам. раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои боварӣ. болошавии рубл муборак бошад.